дар маҷлисгоҳи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон давраи донишгоҳи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи тарихи миллат баргузор гардид. Дар даври донишгоҳи донишҷӯёне ки давраи факултети ғолиб омада буданд байни ҳам рақобат намуданд. ёдовар мешавем ки озмуни мазкур байни донишҷӯён дар 6 факултети донишгоҳ бо фарогирии беш аз 1000 нафар донишҷӯён ва 80 нафар омӯзгорони донишгоҳ доир шуда буд. дар даври донишгоҳӣ беш аз 600 нафар донишҷӯ ва 20 нафар омӯзгорони донишгоҳ ки дар даври аввал ғолибият ба даст оварданд ширкат варзиданд. бо фармоиши ректори донишгоҳ ҳайати ҳакамон иборат аз устодони варзида ва соҳибтахассуси риштаи таърих интихоб гардида ба донишу маҳорат ва малакаи иштирокчиён баҳогузорӣ намуданд. мавриди зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат дар соли 2023 ба ифтихори 115-солагии академик бобоҷон ғафуров бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи пуифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корномаҳои шоистаи ниёгони халқамон дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, эҳёи ҳофизаи таърихӣ ва ба ҳамин роҳ шинохти беҳтари нақши миллати кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният ки бо далелҳои раднопазир ва бо такя ба сарчашмаҳои илмиву тарихӣ дар китоби мондагору пурарзиши академик бобоҷон ғафуров «Тоҷикон» ва дигар асарҳои таърихӣ инъикос ёфта аст баргузор мешавад. он ғолибоне ки дар сатҳи факултет ки донишҳои малакаи худро дар самти донистани асарҳои алломаи бузург бобоҷон ғафуров умуман донишҳои худро дар самти донистани таърихи кӯҳанбунёди аҷдоди худомон нишон доданд. онҳоро ҳамчун ғолибият ба давраи донишгоҳӣ яъне ки мо интихоб карда гирифтем. мана имрӯз гуфтан ҷоиз аст ки агар дар сатҳи аввал дар сатҳи аввал яъне ки дар сатҳи гурӯҳҳо умуман ҳама иштирок кардагӣ бошанд, дар сатҳи факултетҳо қариб 50% донишҷӯён иштирок карда буданд. мана имрӯз боз 502 нафар донишҷӯёне ки дар сатҳи донишгоҳӣ мурохат гирифта буданд, имрӯз дар байни ҳакамон яъне ки оид ба сатҳи донишомӯзӣ, сатҳи донистани ва барои ишғол намудани ҷойҳои назаррас дар ин озмун ман имрӯз омода ҳастам. пас аз баҳогузории ҳайати ҳакамон ғолибони давраи донишгоҳи муайян ва бо маблағи пуливу тӯҳфаҳои хотиравии раёсати донишгоҳ қадршиносӣ карда шуданд. ҳамчунин ғолибони озмун дар давраи олимпиадаи шаҳрии вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳхат ёфтанд.